салому дуруд ба мухлисони бошгоҳи барселона ва канали БАРСЕЛОНА. шаби гузашта барселона дар майдони худ камно дар даври яккашфиналаи лигаи аврупо бар зидди галатасараи туркия рақобат намуд. шогирдони хави аз 20 январи имсол то ҳол ягон бор ба мағлубият дучор нагардидан ва дар 9 бозӣ 6 ғалабаву 3 мусовӣ доранд. муҳофизатгари барселона Жорди Алба дар бозии имшаба садумин бозии худро дар мусобиқаҳои аврупоӣ барпо намуд. 22 бозӣ дар дастаи Валенсия ва 78 бозӣ дар дастаи Барселона. шуруъ аз соли 2012-13 аз рӯзе ки Алба ба Барселона омад то ин дам 55 партофти головар ба ҳамдастаҳояш додааст ки ин рекорди панҷгунаи беҳтарин чемпионатҳои аврупо ба ҳисоб меравад ва ягон муҳофизатгар дар ин муддат аз Алба дида натиҷаи беҳтар нишон надодааст. имрӯз мо дар бораи бозӣ бар зидди Галатасарай пурра бароятон маълумот медиҳем. дӯстон, моро дар ин рӯзҳои истироҳатӣ тоб рақобатҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ интизор аст. мавзӯи асосӣ дар Англия хоҳад гузашт. Манчестер Юнайтед Тоттенхемро пешвоз мегирад. шанси девҳои сурх барои баромадан ба Лигаи Чемпионон рӯз то рӯз кам шуда истодааст. аз ҳамин лиҳоз ба шогирдони Рагник ғалаба муҳимтар аст. Челси низ дар майдони худ Ньюкаслро қабул хоҳад кард. Арсенал бошад бо Лестер рақобат мекунад. дастаи Артета дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ва метавонанд силсилаи ғалабаҳояшонро идома диҳанд. тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати асосиро хави чунин интихоб намуд. дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Сержино Дест, Рональд Араухо, Эрик Гарсия, Жорди Алба, нимуҳофизатгарон Нико Гонсалес, Френки де Йонг, Педри, ҳамлагарон Адама Траоре, Ферран Торрес, Мемфис Депай. барселона аз оғози бозӣ пурра майдонро таҳти идораи худ қарор дод, вале футболбозони Галатасарай низ ҷойҳои холии майдонро зуд пур мекарданд ва намегузоштанд ки ҳамлаҳои барселона бо барор анҷом ёбанд. дар қисми аввали бозӣ Адама Траоре хеле фаъол буд ва бисёре аз ҳамлаҳои каталониё аз канори Траоре сурат мегирифт. 3 нафарро дар дақиқаи 17 Адама фреб дода ба ҳамдастааш пас дод, вале Виктор Нелсон нагузошт ки бозингари Барса тӯбро соҳиб гардад. дар дақиқаи 26 қоидаи бозиро бар зидди Педри вайрон карданд ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. Мемфис Депай онро иҷро намуда хеле зарбаи дақиқ зад, вале Иньяка Пеня бо як маҳорати олӣ дастаашро аз гол наҷот дод. баъди зарбаи Депай футболбозони Галатасарай ба ҳуҷум гузаштанро шурӯъ намуданд ва дар дақиқаи 37 Керим Атёркоглу тӯбро дар канори чап соҳиб шуда ба осонӣ Дестро фиреб доду зарбаи хатарнок зад ва қариб буд ки ҳисои бозӣ кушода мешуд. дар дақиқаи 42 боз як зарбаи дигари Мемфис Депайро Пене рафт кард ва бо ҳамин қисми аввали бозӣ ба анҷом расид. дар қисми дуюм хави якбора се футболбозашро иваз кард ва ба ҷои Нико Араухо ва Торрес Бускетс, Пике ва Дембеле ба майдон ворид шуданд. дар дақиқаи 57 Ван Анхел нагузошт ки зарбаи Траоре ба нишон расад ва баъдан пас аз партофти Мемфис Депай Серхио Бускетс бо сар зарба зад, вале Пеня бозам дарвозаашро аз гол эми нигоҳ дошт. хави дар дақиқаи 62 Депайро аз майдон гирифта ба ҷояш Абамянгро вориди майдон намуд ва баъдан Траоре ба ҳуҷум гузашта ба ҷаримагоҳ партоф кард ва Алба тӯбро соҳиб шуда каме дуртар аз устуни дарвоза зарба зад. Усман Дембеле ва Адама Траоре аз канори чапу рост хеле ҳамлаҳои хатарнок намуда зарба мезаданд, вале бенатиҷа. дар дақиқаи 76 аз масофаи хеле наздик Де Йонг зарба зад, вале зарбааш ба устуни дарвоза бархӯрд. баъдан голи задаи Гомесро аз дастаи Галатасарай системаи вар ба ҳисоб нагирифт, зеро Гомес дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. бо ҳамин бозӣ мусовӣ 0-0 анҷом ёфт, ҳарчанд ки футболбозони Барселона бартарияти хеле калон доштанд. барселона аввалин дастаест ки дар соли 2022 натавонист ба дарвозаи Галатасарай гол занад. дигар ҳамаи дастаҳо ба ин даста гол заданд. илова бар ин баъди Луи ван Гал хави дуюмин мураббие аст ки дар ду бозии аввали худ дар мусобиқотҳои аврупоӣ дар майдони худ рақибонро шикаст дода наметавонад. пеш аз бозӣ хави гуфт ки дар аввал Депай дар канори чапи ҳамла бозӣ мекунад ва Торрес бошад ҳамлагари марказӣ ва онҳо дар рафти бозӣ метавонанд мавқеояшонро иваз намоянд ва ин бартарияти мо бар зидди Галатасарай хоҳад буд. аммо ягон бартарият на Торрес ва на Депай нишон надоданд. Иньяка Пеня исбот намуд ки ӯро ҳатман бояд аз иҷора баргардонанд ва ӯ омода аст ки барои ҳайати асосӣ бо Тер Штеген рақобат намояд. қаҳрамони асосии ин бозӣ маҳз Пеня буд, зеро бе Иньяка дар ҳайат Галатасарай 4 голи пурра мехӯрд. ягон футболбози Галатасарай аз Иньяка Пеня дида зиёдтар партофт накардааст, бо вуҷуди он ки ӯ дарвозабон аст, нимуҳофизатгар не. тасаввур мекунед? акнун бар зидди онҳо дар Туркия ба футболбозони Барселона
«Барселона», вале долу наушник хеле лозим мешавад, ки аз дастгирии мухлисони туркӣ кар нашаванду дилашон накафанд. Умедворем, ки ҳоло ҳеҷ чиз аз даст нарафтааст ва ҳамаи чиро бозии ҷавобӣ ҳал менамояд. Ба «Барселона» мо ҳамеша боварӣ дорем. Шумо чӣ бародарон? Дар ин ҳолат «Барселонаро» дӯст доред ва канали «Барсатиҷиро» дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.